ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. шаби гузашта ташкилоти EFC расман эълон карданд ки бо яке аз ҷангварони машҳури худ Кевин Ли ҳамкорияшонро ба анҷом расонданд, яъне ӯро аз EFC озод карданд. хотиррасон мекунем ки Кевин Ли аз 5 муҳорибаи охирони худ дар 4 тоаш мағлуб шуда буд. охирон маротиба Кевин Ли 3 сол пеш дар муҳориба зидди Грегор Гиллеспи ғалаба ба даст оварда буд. ва дӯстон, ногуфта намонад ки ҷангвароне ки 3 ё 4 маротиба рӯи ҳам мағлуб мешаванд, EFC бо онҳо ҳамкорияшонро қатъ мекунанд. худи Кевин Ли дар ин бора фикрҳояшро чунин баён кард: ман оиди ин кор аз хати электронӣ хабардор шудам. ин аз ҳама чизи бадтарин дар ин кор буд. ба ман ҳатто занг назаданд. ин хат на аз Шон Шелби ва на аз Дана Уайт буд. ман фикр мекунам ки ин каме беэҳтиромӣ нисбати ман буд. якумин реаксияи ман дар ин хат, ман каме ҳайрон шудам. ман дар ҳақиқат намефаҳмидам ки чӣ кор шуда истодааст. баъд ман бо менеҷери худ гап задам ва фаҳмидам ки ин чиз расмӣ аст. дар аввал ман каме ғазабнок будам, аммо ҳозир ҳамааш хуб аст, гуфтааст Ли. ва дӯстон, баъди ин хабар генерални директори ташкилоти EFC Ризван Магомедов расман эълон кард ки онҳо омодаанд ки бо Кевин Ли шартнома банданд ва ӯро ҷанговари ташкилоти EFC кунанд. худи Ли дар суҳбат бо журналисти машҳур Ариел Хиливани гуфт ки розӣ аст ки дар ташкилоти Ҳабиб Нурмагомедов баромад кунад, агар ки онҳо ба ӯ маблағи дуруст пешниҳод кунанд. дӯстон, чӣ хеле ки мебинем ташкилоти EFC чӣ гунае ки ваъда дода буданд ки бо ситораҳои пешинаи UFC ва Беллатор шартнома мебанданд, онҳо ин корро карда истодаанд. яке аз мураббиҳои машҳури ҷаҳон ва сармураббии зали ЭК Хавьер Мендес оиди ояндаи шогирдаш Ислам Махачев фикрҳояшро баён кард. биён суханҳои Мендесро гӯш мекунем. бе ягон шубҳа, ман фикр мекунам ки Ислам Махачев беҳтарин ҷангвари вазни сабук аст. ҳамаашро вақт нишон хоҳад дод, вақте ки ӯ барои камарбанд муҳориба гузаронад. Махачев чемпион мешавад. ягон шубҳа нест. оиди оне ки ӯ любой рақибро зада метавонад ё не. бо касе ки Ислам муҳориба гузаронад, ӯ ғолиб мешавад. барои ин чиз каме вақт дар кор аст, то ин ки ӯ имконияти худро пайдо кунад, гуфтааст Мендес. дӯстон, ба фикри шахсии шумо Ислам Махачев айни замон любой ҷангвари вазни сабуки UFC-ро зада метавонад ё ин ки не? метавонед фикротонро дар комментария нависен. дӯстон, чӣ хеле ки аллакай ҳамамон медонем рӯзи 12 декабр дар турнири UFC 269 муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Чарлз Оливера ва довталаб Дастин Порье баргузор мегардад. ва пеш аз муҳориба мо каме статистика оиди онҳо барои шумо омода кардем. пеш ҳам Чарлз Оливера ва ҳам Дастин Порье дар вазни ним сабук баромад мекарданд ва вақте ки онҳо ба вазни сабук баромаданд, пас онҳо карьераҳои худро аз сари нав оғоз карда ба қуллаҳои баланд расиданд. дар вазни ним сабук рекорди онҳо чунин буд. рекорди Чарлз Оливера дар вазни ним сабук 7 ғалаба ва 5 бохт, а дар вазни сабук бошад 12 ғалаба ва танҳо 3 бохт. рекорди Порье бошад дар вазни ним сабук 8 ғалаба ва 3 бохт, а дар вазни сабук бошад 12 ғалаба ва 2 бохт. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем ба вазни сабук баромадан, ба онҳо чунин роҳҳоро кушод ва то камарбанд оварда расон. акнун яке аз чемпион асту дигараш бошад довталаб барои камарбанд. президенти UFC Дана Уайт гуфт ки ҳамаи ҷангварҳо оиди Хамзат Чимаев гап мезананд, аммо ягонтаи онҳо бо ӯ ҷангида намехоҳад. биён суханҳои Уайтро гӯш мекунем. Хамзат Чимаев яке аз ҷангварони беҳтарине ҳаст ки ман дар ҳаёти худ дидам. ӯ айнан омода аст ки бо любой кас муҳориба гузаронад. барои ӯ фарқ надорад ки барои омодагӣ чанд қадар вақт медиҳанд ё ин ки рақиби ӯ кӣ мешавад. барои ҳамин ман мегӯям ки ӯ яке аз ҷангварони беҳтарине ҳаст ки ман дидагиам. ягон кас бо ин шахс ҷангида намехоҳад. ҳама оиди ӯ танҳо дар саҳифаҳои иҷтимоии худ менависанд ё ин ки дар интервюҳои худ оиди ӯ гап мезананд, аммо дар воқеият ягон кас барои муҳориба бо ӯ розӣ намешавад. ман онҳоро гунаҳгор намекунам. ҳама фикр мекунанд ки агар дар вазни мо ҷанговаре бошад ки дар гирди ӯ хайпи калон аст, пас ту бояд барои муҳориба бо ӯ ҳамчун имконияти калон назар кунӣ. а ҳозир бошад дигар ҷангварон аз ӯ метарсанд. ман дар ин чиз 100% боварӣ дорам, гуфтааст Уайт. дӯстон, рости гап Хамзат Чимаев дар гирди худ хайпи хеле калон дорад,
аммо ӯ ин хайбро дар муҳорибаи охирони худ исбот кард ва фикр мекунем ки акнун барои ӯ рақиб ёфтан барои ташкилоти UFC хеле душвор хоҳад шуд. ба монанди Ислам Махачев ва ё ин ки ба монанди Ҳабиб Нурмагомедов то чемпион шуданаш. Не ки дӯстон ба ҳар ҳол фикр мекунем ки ташкилоти UFC кӯшиш мекунанд ки ҳар чӣ зудтар ба ӯ муҳорибаи унвонӣ диҳанд, чунки Ҳамзат айни замон яке аз ситораҳои калони UFC ва шояд ки аз ҳама ситораи калони UFC бошад. дӯстон, ба фикри шахсии шумо Хамзат Чимаев ба чемпион камару узма проблема сохта метавонад ё ин ки не? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен